Алайкум, шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон, тамоми қишри ҷомеаи шаҳрвандӣ, муҳоҷирон, мухолифон, мансабдори оддӣ то мансабдори баландпояи озодихоҳ. Овози ман меравад? Ҳастам? Барои он ки чизҳои навай намефаҳмам. Имрӯза барномаи мо нависагӣ номуша оиди имрӯз зодрӯзи Эмомалӣ Раҳмон аст. Ҳеҷ ки барнома намекунад, то мо барнома мекунем Эмомалӣ Раҳмон. Барои он ки ҳақиқати рӯзи Эмомалӣ Раҳмона чӣ ба барнома кардем, рӯзи день рождения ки қатл, зиндон, аксар корҳое ки мекунад, ҳамин рӯз қатъӣ мекунад, ҳамин рӯза дар назар гирифта мекунад. Барои ҳамин ҳар яке мо ин чиза бояд донем. Ман ҳозир хонда мегзарам, мефаҳмонам, баъд суҳбат мекунем ва бо пурратар мефаҳмонам. Ҳаракати сиёсии мардумии демократии Тоҷикистон амот якум озодӣ ҳеҷ гоҳ ихтиёран аз тарафи золимон дода намешавад, онро бояд аз ӯ гирифт. Мартин Лютер Кинг. Дуюм, демократия ҳокимияти мардумӣ аст, тавассути мардум ва барои мардум аст. Абрам Линколн. Ҳеҷ қуввае дар рӯи замин наметавонад ё қавме ки барои ҳақиқат, миллате ки барои ҳақиқат ва озодиаш муттаҳид шудааст, шикаст диҳад. Махатма Ганди. Бародарон, хоҳарон, касоне ки обуначо, аъзои ҳаракати сиёсӣ, тамошомон бинон, мардуми миллати тоҷик. Имрӯз 5 октябр рӯзе аст, ки дар таблиғоти расмӣ ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун рӯзи таваллуди Эмомалӣ Раҳмон нишон дода мешавад. Вале барои миллионҳо тоҷик дар саросари ҷаҳон ин рӯз на иди шодӣ, балки рамзи дард, ашк ва даҳсолаҳои ранҷ аст. Шиканҷа, рӯҳан мардума шикаста диҳад. Репрессия. Маҳз дар замони ҳукмронии ӯ ва бо роҳбарии бевоситаи ӯ ҷиноятҳои бузурги зидди инсоният содир шудаанд, аз ҷумла геноцид ва этноциди систематикӣ дар ноҳияҳои Бадахшон, вилояти Кӯҳистони Мухторӣ Бадахшон, вилояти Суғд, шаҳр Душанбе, ноҳияи тобеи марказ, репрессияҳои сиёсӣ, боздошту шиканҷаи рӯзноманигорон, ҳуқуқшиносон, табибон, зиёиён, варзишгарон, блогерҳо ва ҳазорҳо шаҳрвандони оддӣ, ки аз дигар манотиқҳои кишваранд. Сохтакории парвандаҳои ҷиноятӣ ва интихобот тавассути қудрат, бунёди диктатураи оилавӣ, кланӣ, саркӯби мардум, маҳрум кардани озодиҳои асосӣ, нест кардани ниҳодҳои мустақили васоити ахбори омма ва суннатҳои ҷомеа мебошад. Бар асоси моддаи 6 ва 7 статуяи Римӣ, додгоҳи байналмилалии ҷиноятӣ амалҳои режими Эмомалӣ Раҳмон ва наздикони ӯ Рустами Эмомалӣ ба ҷиноятҳои зидди инсоният ва геноцид мувофиқ меоянд. Эъломияи умумии ҳуқуқи башар моддаҳои 3, 5, 9, 19 ва Паймони байналмилалӣ оид ба ҳуқуқи шаҳрвандӣ ва сиёсӣ. Ҳар як инсон ҳуқуқ ба озодӣ, амният ва адолати одилона дорад. Аммо дар Тоҷикистон ин ҳуқуқҳо зиёда аз 30 сол системавӣ паймол мешаванд. Имрӯз мо ин рӯзро таҷлил намекунем. Мо онро ба ёди ҳамаи қурбониёни ин режим мегузаронем. Мо ҳақиқатро мегӯем, ҳақиқате ки на тарс ва на таблиғот онро хомӯш карда наметавонад. Ҳарфи мо расондани ҳақиқат ба ҷаҳон Ва сафарбар кардани мардум ба ваҳдат, муқовимат ва озодӣ аст. Мо аз ҷомеаи байналмилалӣ, созмонҳои ҳуқуқи башар ва тамоми тоҷикистониён озод дар саросари ҷаҳон даъват мекунем, ки хомӯш набошанд ва муҳокимаи байналмилалиро нисбат ба Эмомалӣ Раҳмон ва писараш Рустами Эмомалӣ ва тамоми кланаш талаб кунанд. Ҳақиқат аз диктатура қавитар аст. Озодӣ аз тарс тавонотар аст. Мардум пирӯз хоҳад шуд. Political People Democratic Movement of Tajikistan AMOD. Freedom is never voluntarily given by the oppressor. It must be demanded by the oppressed. Meet Martin Luther King младший, Young Jr. Democracy is government of the people, by the people, for the people. Abraham Lincoln. No power on earth can stop a people who are united for truth and freedom. Mahatma Gandhi. Dear compatriots, respected viewers, today, October 5, is officially President as Emomali Rahmon's birthday. But 4 millions of Tajiks around the world these days is not a celebrated celebration. It is a symbol of pain, tears, and decides of suffering. It is younger his direct rule that massive crimes against humanity were committed, including systematic genocide and ethnocide in Gorno-Badakhshan, Gbal. Political repression, mass arrested and torture of journalists, human rights defendants, doctors, intellectual athletes, bloggers, and thousands of ordinary citizens. Falsification of criminal cases and elections, usurpation of power, and the establishment of a family clan dictatorship. Oppression of the people, deprivation of basic freedom, destruction in independent institutions, media, and Tajik traditions. According of Article 6 and 7 of the Rome Statute of the International Criminal Court, the actions of Emomali Rahmon regime's quality as crimes against humanity and genocide. Based of the Universal Declaration of Human Rights, Article 3, 3, 5, 9, 19, and the International Covenant on Civil and Political Rights, every person has the rights of liberty, security, and fair justice in Tajikistan. This is a rights have been systematically violated for more than 3 decades. Today, we do not celebrate it this day. We commemorate all the victims of this regime. We speak the truth, a truth that cannot be silenced by fear of propaganda. Our goal is bring this truth to the world and mobilize the people toward unity, resistance, and freedom. We call on the international community, human rights organizations, and all free Tajiks around the world to speak up and demand an international tribunal for Emomali Rahmon, his son Rustam Emomali, and their entire criminal clan. Truth is stronger than dictatorship. Freedom is stronger than fire. The people will prevail. Политическое народно-демократическое движение «Амат». Свобода никогда не даруется угнетенным, угнетателям. Добровольно ее должны требовать угнетенные. Мартин Лютер Кинг. Демократия – это власть народа, осуществляемая народом и для народа. Авраам Линкольн. Никакая сила в мире не способна остановить народ, объединенный ради правды и свободы. Махатма Ганди. Дорогие соотечественники, уважаемые зрители, сегодня 5 октября, день, который в официальной пропаганде называется днем рождения Эмомали Рахмона. Но для миллионов таджиков по всему миру этот день не праздник, а символ боли, слез и десятилетия страданий. Именно при нем и под его прямым руководством были совершены массовые преступления против человечности, такие как систематический геноцид и этноцид Горно-Бадахшанских автономных областей, Согды, районы республиканского подчинения, города Душанбе и других регионов. Политические репрессии, массовые аресты и пытки журналистов, правозащитников, врачей, интеллигенции, спортсменов, блогеров и тысяч простых граждан из других регионов. Фальсификация уголовных дел и выборов, узурпация власти, создание семейно-клановой регионально-фашистской диктатуры, которой нет в мире такого еще. Угнетение народа, лишение базовых свобод, уничтожение независимых институтов СМИ и традиций таджикского общества. В соответствии со статьей 6 и 7 Римского статуя Международного уголовного суда, действия режима Эмомали Рахмона, его ближайшего окружения попадает под квалификацию преступления против человечности и геноцида. Согласно Всеобщей декларации права человека, статья 3, 5, 9, 19, 19 и Международному пакту о гражданских и политических правах, каждый человек имеет право на свободу, безопасность и справедливое правосудие. Однако в Таджикистане эти права систематически нарушаются уже более 3 десятилетий. Сегодня мы не празднуем этот день. Мы проводим эфир для памяти обо всех жертвах этого режима. Мы говорим правду, которую не могут заглушить ни страх, ни пропаганду. Наша цель – донести правду миру, мобилизовать народ к единству, сопротивлению и свободе. Мы призываем международное сообщество, правозащитные организации и свободных таджиков по всему миру не молчат, а требовать международного трибунала, который есть заявление, идет расследование для Эмомали Рахмона и его сына и всего их преступного клана. Правда сильнее диктатуры, свобода сильнее страха, народ победит. Ана ин буд баромади мо оиди имрӯза мавзӯъ, ки мо суратҳои Бадахшон намондагӣ. Агар аксар ҳамин системаи ҳисоб кунем, оз ман шумо агар гӯм, например, нигоҳ кунед, шумо Дина ман ҳаминҷа 30 каса анализ кардам, ки кай дастгир кардем. Якум, агар гирим, агар, например, 30 кас, ин ман просто ай дарё як капля гирифтам, як капля, ки шумо бояд донтон. Например, мегирем боздошти, например, ки день рождения Эмомали Раҳмон, ҳаминҷа ба уже кода боздошти Далер ва Абдулло Ғурбатӣ гирим, агар 15-уми июн ҳисоб кунед, як ҷами панҷ, панҷ ҷами 10, 15 мешавад. 10 моҳагӣ имрӯз панҷ, день рождения Эмомали Раҳмон, ҷамъ мекунем, 10 моҳагӣ 15 мебинитон. Дидед, ки уже коди Эмомалӣ, Далери Ғурбатӣ, Далери Эмомалӣ, Абдулло Ғурбатӣ. Фаҳмидтон? Анакун дуюм одамро мерим. Дута уже одам ҳамин код кати маҳкам, инами рӯз кати, инами моҳ кати, агар ҷамъ кунем, дӯстон, 15, яъне шаш. Мерим дуюм ба дуюм, боздошти Абдусаттор Пирмуҳаммадзода. Нигоҳ кунтон, уже бо ҳамин код ҳаст, бо ҳамин панҷ, бо агар ҷамъ кунӣ, 10 моҳагӣ бо шиш. Нигоҳ кунтон, ман қатра гирифтам, 30 нафара гирифтам. Метонтон, ҳамин одамои ҳаст дар Гугл, ба худотон анализ гузаронтон. Фаҳмидтон? Абдусаттор Пирмуҳаммадзода дастгир шудагӣ 8-уми июли 2022. Фаҳмидтон? Агар ҳисоб кунем, ҳашу ҳафт, 15, ҳашу ҳафт моҳагӣ, ҳашт ҳафт моҳагӣ, яъне июн, бо 15, бо шиш. Дидостон, панҷи 10 моҳагӣ, бо 15, шиш. Нигоҳ мекунем, дальше мерим, сеюм ба мегузарем. Ин уже сета одам шуд, ки ҳами хелкати зиндон ба репрессия, код геноциди. Барои ҳамун номи мавзӯи мо мондагистем: ҳақиқати ҳамин сиёсати дохилии Тоҷикистон дар анамин рӯз пинҳон шуда. Анамин рӯз, рӯзи день рождения Озода, рӯзи день рождения Рустам, рӯзи день рождения ҳамин клану. Бо дальше мегӯям, ҳаст барномаҳои мо, киҳоя рӯзи день рождения шуда чи шикор мекунанд, аз ҳисоби рӯзи день рождения шикор мекунанд. Фаҳмтон? Касе ки клан ба кор мекунад, день рождения худаш кати ҳамоно, яъне чӣ метиҳад? Хӯрок метиҳад. Ҳам шикор кард, калла дода метиҳад, калла дод, намедонам, мардуми оддӣ, бахшиш, чӣ кор мекунад? Шикор мекунад. Например, Абдусаттор Пирмуҳаммадзода мо гуфтем. Анакун ин сета одам буд. Чорум одам мерим, бародарои ман. Чорум одам Иззат Амон. Иззат Амон 25-уми марти 2021. Ҳамаша ҷамъ мекунтон, ду ҷами панҷ, ҳамаша ҷамъ мекунтон, 15 мешавад. Дӯстон, чорта одам шуд. Ино аъзои ҳизби Наҳзат не, ино аъзои ҳизби ягон чи не, ино инсонҳои оддӣ. Ҳамаш аз куҷо? Аз ғарб не, агар ино гӯд, ки ғарб не, ино аз ноҳияи тобеи марказ, шаҳри Душанбе, гирду атроф. Фаҳмидастон? Мерим. Иззат Амон 25.03.2021, ҳамаша ҳисоб кунтон, бо 15, бо ҳамон день рождения, панҷи 10 моҳагӣ, бо 15. Дальше мерим. Ин чорта шуд. Панҷум ба мерем. Уже Хуршед Фозилов мерем. Фаҳмидам? 6-уми марти 2025. Ҳаминам агар ҳисоб кундон, общий ҳамаша ҳисоб кунтон, 16 мешавад. Агар 16 мешавад, 186-та овози 16-уми сессия гирифтонгар, бо 15 мешавад, бо день рождения ш код мешавад. Ҳамин биям. Ин шашум одам. Нигоҳ кунтон, инам як журналист, аъзои ягон ҳизб не, ҳаракат, журналист. Мерем дальше, яъне ҳафтум одам. Сарчашмаи иттилоотӣ, факти расмӣ. Короче, чи боздошти Ораз Вазирбеков, Рамзӣ Вазирбеков, ду кас якбора дастгир кард 29-уми июли 2022. Ҳамаша ҳисоб кунем, шаш мешавад. Фаҳмитон? Агар 24 мешавад, фаҳмитон, шаш мешавад, бо ҳамон 15, панҷи 10 моҳагиҳо, шиш мешавад. Фаҳмидастон? Ё ин шуд уже чандум одам? Ҳафт бошад дигар, ҳашт, нӯ, 10. 10-ум одам Улфатхоним Мамадшоева. Ин уже день рождения Рустам қати дастгир кардем. Ҳисоб кунем агар, 19 мешавад. День рождения Рустам 19 декабр. Фаҳмитам? Бо день рождения Эмомалӣ ба мерем. День рождения Эмомалӣ ба холбаш, холбашам день рождения Рустами Эмомалӣ мешавад. Дастгир кардаги бошам, ҳисоб кунтон агар. Дальше мерем. Манучеҳр, Манучеҳр Холиқназаров, бадахшонӣ, аъзои гурӯҳи 44, 28 майи 2022 дастгир кардӣ. Ҳисоб кунтон бар, 15 мешавад. Ду ҷамъи ҳашт 10, май панҷмоҳагӣ, 10-у панҷ бо 15 мешавад. Панҷи 10 моҳагӣ бо 15. Эмомалӣ Раҳмон. Ин 11, 12-ум одам будам, 12-ум, 13-ум одам. Дальше мерем, бародарои ман, кати бошен. Анакун мешад 14-ум одам. 14-ум одам Фаромӯз Эргашев. Ӯ президентӣ ба номзада шумо буд, бадахшони бача, медонед, ҳамона дастгир кардам 28 май вая. Агар ҳисоб кунтон, ду ҷамъи ҳашт 10, панҷмоҳагӣ 15. Бо ҳамин коди Эмомалӣ Раҳмон рӯзу моҳи дастгир куниш. Фаҳмидааст? Дальше мерем. Ино ягонташ мухолиф, ягон оппозитсия набуданд. Ино фаъоли ҷомеа, ақлҳои солим, ақлҳои дониш, ҳамун қувваи ресурси ҳамин миллат буд. Ақлҳо, яъне ақл ресурс мешавад. Якум ресурсро моддаи 13 инсон медорад, ақлҳо медорад, саводдор одамо медорад, баъд тилло, бойгарӣ, дига чи, дига чи медорад. Фаҳмитон? Ақлҳои ҳамин одам миллат шикор кард. Дига манотиқа ақлаша шикор мекунанд, аммо аз дига манотиқ набуро, аз дига манотиқ бояд чӣ кор кунанд? Қатл кунанд. Ин 15-ум одам буд. Дальше мерем. 16-ум одам Абдухалил Холиқзода. Доктор буд ку, медонена, доктор буд, чи больниси шахсӣ дошту Сино, ана ҳамно роҳбараш. 07 августи 2023, агар ҳисоб кунтон агар, 07 август, ҳаштмоҳагӣ, ҳафу ҳаштмоҳагӣ ҷамъ кунтон, 15 мешавад. Рӯзу моҳи дастгиркуниш ба бо день рождения Эмомалӣ Раҳмон. Мефаҳмитон шумо? Репрессия, геноцид, я систематический геноцид. Ин танҳо фақат соли 2021-у 22 ҳамина гирифтосем. Ин агар ҳамаша мо гагал пешниҳод кардосем, миллион одама куштагим, миллион одама. Мефаҳмитон шумо? Аҳмун нава то ҳамин рӯза миллион одама куштагим, тамоми ақлҳои солима куштагӣ. Фақат қатл мекунанд, чӣ кор мекунанд. Баъд мерем дальше. Анакун Чоршанбе Чоршанбеев, ина спортсмен, спортсмен вай вообще ҳечи ба қӯш нест. Спортсмента дастгир кардем рӯзи 19-уми, 19-ум мешавад, день рождения Рустами Эмомалӣ. Аммо спортсмен ба бахилӣ кардагим бача. Мефаҳмидам шумо? Спортсмен вай вообще кораи дига чи, сиёсат не. Мефаҳмидам? Ҳамун майдони муҳорибаҳое ки бозиҳои чи ҳай, спортӣ ҳай, ҳамун пеш мебурд. Бинен, вақте ки ҳамуна гирифтан, чӣ шуд? Ё Каромат Шарипова гирифтан, чӣ шуд? Мефаҳмитон шумо? Нест карам. Фаҳмо? Анакун ҳозир касе ки даромадагӣ ждать кунед, ман тамом кардам, баъд гап қабул мекунам. Баъд нигоҳ кунед, Чоршанбе Чоршанбе бо 19 мешавад, день рождения Рустами Эмомалӣ. Ман танҳо 17-та одама ҳозир причислять кардосиам. Миллионта ҳайхе одам, миллион. Мефаҳмитон шумо? Ҳамаш Гугл ба ҳай, ҳамин искусственный интеллект ба савол тутон ку: Эмомалӣ Раҳмон день рожденияш ки геноцид мекунад, Рустами Эмомалӣ день рожденияш ки миллата геноцид мекунад, қатл мекунад, мебурад. Эмомалӣ Раҳмон или Рустами Эмомалӣ. Инами клано роҳбарои инами ҳаст, ҳаракатҳои сиёсӣ баъзеш Аврупо ба баъзеш ҳамоное монтон, ки день рождения ошон, ки теракт, қатл мекунад, ами миллата мебурад уҷо. Мефаҳмтон? Искусственный интеллект шумо мегӯд, ина ба ҷо кара намешавад. Бояд ягон кас қар накард. Ҳама мо як миллат. На забони тоҷикӣ шумо бифаҳмон, дӯст. Анакун дальше мерим, дальше мерим. 18-ум одам Амриддин Аловатшоев, як лидери бадахшониҳо буд, як спортсмен бача. Ана ҳамон бачаам дастгир карданд. Агар ҳисоб кунем, агар 19 мешавад, день рождения Рустам, рӯзи 12-уми 01 1920, 2022-юм сол дастгир кардем. Ҳаме ҳамин чиз Гугл ба ҳай, яъне ки ҷиноятошон, ҷинояти Эмомалӣ Раҳмону кланаша, изаш, яъне факту далелаш дар дохили Гугл. Технология, Эмомалӣ Раҳмон асри технология, цифровизация ба гузаштоси мегӯяд, ки Эмомалӣ Раҳмон худаша ҷинояташ дига тоза кар наметонтон. Дига бояд коргарои мақомот, ҳамин касе ки мақомот акун дасти шумо, ба аксариятат шуморо ба ин дига ИЦ не, информационный центр не, ки инҷо ҷиноятотон тоза кунтон, наметонтон тоза кард. Шумо Ватсап ки гап задагӣ, Вайбер кати, Сигнал кати, Телеграм кати, қатлу маслиҳатое карди, ҳамаи зафиксировать шудагӣ. Ман шумо ростшо мегӯям, вақту соат омад, ман нишон медиҳам шумо, ман чӣ хел кор кардем ҳамая. Фаҳмидтон? Любой системаи алоқаотон истифода. Чун ман чи Россия тарсид, даже тамоми алоқаи маҳкам кард, барон ки ва ё фаҳмидост, ва ё разведкашон кор мекунад. Чи ва Эмомалия ҳамин қасол, ҳамин Путин нагуфт, ки автомат ки пойтахташ ман даромада буд, нагуфта буду ди нагуфт. Савол: даже ҳамон матат кунтон, ҳамун канале ки ҳамун барно, ҳамун ҳамин гапа гуфт, 3 соату 51 минуту 53 секунд ба гуфт ҳамин гапа. Барои чӣ гуфт? Мефаҳметон, бо мурури замон вақти шумо гузаштагӣ, шумо бояд буравитон. Хулоси гап, баъд мегирем Ғулом Хушом Ғулом, як фаъоли бадахшонӣ. Ин бача таърихи Бадахшонро муаррифӣ мекард, шеър мехонд, сурудхон, ҳофиз, ҳама хел шеър менавист, поэт, короче, буд. 19-уми майи 2022 дастгир кард. Представить кунтон, 19-уми май. Агар ҳисоб кунтонгар, день рождения Эмомалӣ Раҳмон мешавад, яъне 19 день рождения Рустам. Общий ҳисоб кунтонгар, 5 моҳагӣ 15 мешавад. Бо 19 ду бача ҳардуш маслиҳат карда, якҷоя маҳкам кард. Код ҳама хел. Баъд 19-ум одама ҳисоб мекунем. 19-ум одам Маҳмадрасул Мавлонназаров, 72 сола, бадахшонӣ, собиқ коргари амният, рӯзноманигори амният. Ҳисоб мекунем, 19 мешавад. Рӯзи 16-ум, 16-ум, 16-ум сессия, 16-уми июни 2022 дастгир кард. 2022 агар ҳисоб кунед, 19 мешавад, день рождения Рустами Эмомалӣ. Геноцида дидестем, чӣ рафтест, рафтост. Анакун дальше мерим. 20-ум одам, 20-ум одам Ёров Бузургмеҳр, адвокат. Ин на ҳизби Наҳзат ягон ҷо набуд, просто адвокати ҳизби Наҳзат буд. Мардаки хуб, ман мешиносам, ман Душанбе следователь будем, ин мардак адвокат буд, адвокати Сипара роҳбараш. Агар ҳисоб кунем, 28.09 моҳагӣ дастгир кардӣ, 28.09, 28-уми сентябр дастгир кардӣ. Ҷамъ кунем агар, 19 мешавад, день рождения Рустам. Мефаҳмитон шумо? Ё агар ҳамаша ҷамъ кунем агар, 18 мешавад, нӯҳ мешавад. Мефаҳмитон шумо? Ман нӯҳашам мегӯям, баъд ки чӣ ҳамун ба ҳамун системаошон день рождения Рустам кати маҳкам кардем. Агар гирем дальше, 20-ум одам, бародарои ман, Шафтолу Бекдавлатов, Хуҷамрӣ Пирмамадов, Музаффар Муборакшоев, уже гидете, як ино 10 нафара маҳкам кардагӣ. Як рӯз ба дастгир кардаги инои аъзои гурӯҳи 24-а, 44-а. 28-уми майи 2022 где-то 10 нафара маҳкам карди, 30 шуд уже. Аҳамиятатон, 30 шуд, 20 буд, 30 шуд уже. 30 нафар одама. Хоб, 28-уми майи 2022 агар ҳисоб кунтон, агар 28, ду ҷами 18, 5 моҳаги 15, бо день рождения Эмомалӣ Раҳмон. Дидостон, чӣ геноцид бурафтост? Ана кун, дальше мерим. 31-ум одам, 31-ум одам депортатсия кардани, яъне қатл кардан ё куштани, депортатсия кардани Каромат Шарипов. Ҳамаи шумо Каромат Шариповро медонтон. Агар ҳисоб кунтон, агар 12-уми декабри 2017 мешавад. 12, яъне як ҷами ду, се, сеюм регион шикор кардагӣ. Ҳамаи мо рақами мошинро медонем, сеюм регион ки. Общий ҳамаша ҳисоб кунем, гар 16 мешавад, 16-уми сессия. Фаҳмтон, Эмомалӣ Раҳмон. Баъд Умарали Қувватов ҳисоб мекунем, бародарои моҳо, 16 мешавад. Бо ҳаминам 5-уми март, панҷ, бо день рождения худаш куштагӣ. Панҷ, день рождения панҷум ку, день рождения худаш. Ин день рождения кати кор қатл мекунад, бовар кунед. Фаҳмидед, девона мусафед шудаги, уже вайрон шудаги. 5-уми март, 5-уми март куштагӣ, панҷум ина, панҷум ина, день рождения ки Эмомалӣ Раҳмон ина қатл кард. Мефаҳмидед, любой ҷоба, ҳамаи ҷоба чиошонай. Фаҳмидтон? Дальше мерим. Вай 31, 31 ё 32 одам шуда. Анакун гӯш кунтон, дальше мерим. Саидҷафар Усмонзода, ана ақлани худаш депутат, унам клани худаш. Агар ҳисоб кунем, ин 12 мешавад. Сеюм регион шикор карги. Вай против клан буромадаги. Куҷоба, куҷоба гуфтаги, ки против клан чизе гап зада мондаги дия. Ман шумо ки розӣ не, действительно мардум шояд ҳақиқата мегӯд, шояд ягон маърака бешишта ҳамихе гуфт, рафтан амунам зиндон кардам. Фаҳмтон, ино ҳуш надорад. Агар ҳамаша ҳисоб кунӣ, нӯ мешавад. Амун Рустам, фаҳмидтон, 15, 16-ум сессия мешавад. Баъд 32-юм одаме ҳисоб кунем агар, Шокирҷон Ҳакимов, мардаке ки ягон чи ба кораш набуд. Ман медонам, хонаш 92-юм микрорайон шаҳри Душанбе буд. Бовар кунтон, ҳамон 92-юм микрорайон якта ларёкча буд. Касе ки донадгар, чи ай, ресторани Гулдаста буд, поёнтараш ба як кӯча ҳай, ҳамон кӯча медора, ларёк буд, ургутиҳо савдо мекард унҷо ба ӯзбек бачаҳо, ҳамонҷо қарз ба мегирифт. Ман студент будам, мешиносам ҳамин одама. Ман медонам, ки маълим буд, қарз ба хӯрок мегирифт. Ана ҳамина бур зиндон кард. Мефаҳмидон, 12-уми июни соли 2024, бовар кунтон, ман ҳамонҷо квартирам будам, студентим, солҳои 2004 ман гуфтосиям. Ман ҳамина дидагӣ дия, дастша пушт мекард, кор намекард, аккоро пеш кардаги будам. Ба фикрам, ягон ҷо кор намегирифтам, ҳамҷо мегашт, ҳамон ларёкча қарздор мешуд. Бовар кунед, ҳамон мардак, мардакҳои ҳамон ургутиҳо ҳамон вақт вақт қанди сафед, дига чи дига, просто так медоданд ҳамин мардак. Просто одаме ки ягон ҷо тош не, олим, донишманд. Мефаҳмидон шумо, Эмомалӣ чӣ кор кардааст? Ҳаминам рӯзи агар дастгирикуниша ҳисоб кунед, 12-уми июн, як ҷами ду, се мешавад. Сеюм регион ба шикор кардагӣ. Мардуми сеюм регион бояд хафа нашуд. Уже ҳама медонад, уже искусственный интеллект медонад кори шумона. Дига уже чи, гӯдакотон медонад. Ҳамун нав мактаб рафтагӣ бошад, дарсша тайёр кардааст, ки худотон намедонам, формаотонро пӯшта башед, ман генерал гуфта, медалотонро зада, ман террорист қаптан намедонам, номи ҳамуна. Агар одами қаптагиотон, бачаотон зада прер кунад, мегӯяд, ки ин падари ман девона буда, ин одами ҳақиқат чӣ мегӯедон? Набираотон чӣ мегӯедон? Ин аст саволи шумо ба ҳамат, ба дунё уже медонад. Ина дига ба ҷо кара наметонтон шумо изи ҷиноят дар, яъне ки шумо якта чиза ман мегӯям. Вақташ ба вақте ки 100 солаи пеша ҳисоб кунем, агар картотека пайдо шуд, одамои доғи судӣ доштагӣ картотекаба қайд мекард. Шумо ҳисоб кунед, ҳозир асри технология шуд. Ҷиноятое ки касе ки мекунад, касе ки мухолифам бошад, муборизам бошад, ҷинояти қатли инсон ба қӯш, геноцид, этноцид ба қӯш. Анамун тарафа будагиоям ҳаммата ҷиноятат уже асри технология чи ба мемон мо технология. Фаҳмидтон? Ина кор кард наметавонтон дигар. Ина ин дига хел нест ки давлата забт кунӣ, кор кунӣ. Не, шумо ин хел қудрата надортон. Фаҳмидтон? Дунё цикли нав бигзар. Яъне ки муҳим пештар агар даври қадим ба ягон кас ҷиноят содир кунад, ягон тахтача банависа, ягон коғазча банависа, ягон дасти фақат судияю чӣ буд, қозӣ ба бошад агар, баъд системи судию милитсияю амният шуд, картотекао шуд, информационный центр шуд, информационный центр мондем. Анакун алгоритм информационный центр единый базы технологии мир шуда. Тамом. Ҷинояти шумо ҳамунҷо ба. Фаҳмидтон? Ва ин сафед карда намешад дигар. Ман шуморо ростша гуфтасам. Худотонро даронтон, эвестон, кушитон сафед карда наметавонтон. Инҷа бед роҳбари ба қувват дар кор. Ман соли 2020 гуфта будам. Лидери мощный дар кор Тоҷикистон ба ки нав кунад система ҳамаша. Энергия дар кор, энергия дар кор. Фаҳмидтон? Боз мефаҳмонам барам. Анакун мегзарем 33-юм одам Ҳамрохон Зарифӣ. Мана вазири чӣ буд? МИД буд, вазири корҳои хориҷа буд, Эмомалӣ Раҳмон буд, яке аз инсонҳои наздиктарини Эмомалӣ Раҳмон, советник, устози Озода Раҳмон. Ҳамин устозаш, ҳамин Озода Раҳмон ба имрӯз шеърхон ку, падарам шоҳсутуни хонаи ман гуфта, ҳамон ба устозаш буд. Лекин ана она бурдан маҳкам кардам. Ҳисоб кунӣ гар нигоҳ кунтон 12 июни 2024 бо ҳамун сеюм регион клан июн шашмоҳагӣ бои Эмомалӣ Раҳмон, панҷи даҳмоҳагӣ бои Эмомалӣ Раҳмону приказаш. Ха короче 2024 ха ҳафт ҳамеша ҳисоб кунем агар мешад ха короче 18 8 ҳамехе мешад 10 18 8 короче 6 мешад 9 мешад ҳамехе 16 коди ҳам худошон мешад. Мерем 34-ум одам бародарои ман ҳаме ҳамин интернет ба ҳай ҳамин одамое ки ман гуфтосиам маълумоташай аналитикои байналмилали хулоса додагӣ ООН ҳама ҷо додагӣ. Ана ҳами хел равем агар бо ки ҳаст? Рухшона Ҳакимова панҷуми инамун духтарак журналист гӯяда ки нӯҳмоҳа дошт панҷум ба маҳкам кардам. Ин мина кашол додан кашол додану панҷуми феврали феврал инами феврал феврал думоҳагӣ яъне суғдӣ панҷаш дераҷдани Эмомалӣ Раҳмон душ суғдӣ фаҳмидӣ нӯш короче Рустаму ҳамин каламо фаҳмидто инамин инам хел шикор мекунад инамин Рухшонаям панҷум ба маҳкам кардем. Фаҳмидто? Анакун ман он чизе ки гуфтам ин аз ҳамун дарё як капля, як қатрачаша гуфтам. Агар ҳаме ина гӯм агар медонтон ҳамун искусственный интеллектро ман гуфтасам нависитон мебуро. Баъд ман мардум ба якта чиза гуфтанӣ ҳастам шумо ба бояд донитон аз ҳама Эмомалӣ метарсидагӣ чизаш сахт метарсад Эмомалӣ Раҳмон ҳамин корро кунад. Инами мухолифое ки ҳаст бояд донтон ҳар касе ки ҳастӣ шаҳрванди Тоҷикистон ҳасти ҳамин корро кун. Ҳамин фейсбуки ман медароӣ ягон кор накун, ман подписка мекунӣ намекунӣ фарқ надорад. Ман ягон ҳаракати экстремистӣ террористиам не эълонам карда наметавонад. Зӯраш намерасад. Гӯш кунтон ҳамун ҷои Гулмурод ҳайку анамин мана нигоҳ кунтон ман нишон медиҳам. Ози шумо ба ки ганда метарсаги чизаш ин проверенный метод мо проверка карондаги аммо ҳар дафъа Эмомалӣ сафарҳо мерад ку мо ҳам хе мекунем Эмомалӣ девона мешавад. Ин ҳаминҷо миллионта ё чиҳоша мефиристонад ҳамун хоҷаоша но мешапам ман қатиҳоша. Ман шуморо мегӯям ганда метарсидаги чизаш гӯш кунтон ганда метарсидаги чизи Эмомалӣ Раҳмон ягон чи наметарсад адами метарсад. Нигоҳ кунтон анализ ҳаст анализи ман якта анализ аст анализ ҳаст ҳозир ман нишон медиҳам ҳамон анализ просто копия мекунтон. Например ҳозир ман нишон медиҳам шумо чӣ метод ки атака кардан дута ҳозир дута чизи мощный нишон медиҳам имрӯз ман шумо ба чтобы шумо донитон. Ҳамин Эмомали, бобои Эмомали Раҳмон день рождения ш ва ягон кас барнома намекунад, ман мекунам. Шико ту, бобои Эмомали зиёрат намезанам. Шоҳи пир, ту бояд бирави акн, тамоман данги рафта бояд як тараф чинӣ ё турмат мекунам. Ахиру оқибат турмат мекунам, қонунӣ турмат мекунам. Фаҳмидӣ? Анакун нигоҳ кун, тон манамин инамин ҳаст, инам ҷиба анализай сурати Гулмуроду ҳама терактор. Анамина копия мекунӣ, то манам хе болошба англисча ман, русча ман, сета ҳама хеле чизай. Инам хе зер мекунӣ, тон любоя Фейсбуки ман дарам, ҳама хе зер мекунӣ, тон копия мекунӣ, тон ҳамона фаҳмитон, копия мекунӣ, тон мегиртон, комментарий ҳоба мемонтон, комментарий любой Ютуб, Гугл, любой ҷо медоритон ку, ставить мекунтон, копировать, ставить, тамом. Шумо бинитон, Эмомали Раҳмон агар ҳама ҳамун зиндонӣ аз сар натиҳад, любой чӣ гӯйтон мана, агар гера накунад, анаминҷа ба ҳама чизаш, анаминҷа ба сираш ина ҳамин ба, фаҳмидтон? Анамун терактош, одамкушиёш, ҳамашай инамин чиз, инам хе болош зер мекунтон, ина копировать кардитон, копировать кардам ҳамун чиза. Анакун нигоҳ кунтон, Ютуба медароӣ, подписаться мама дар кор не, просто атака кун Эмомали Раҳмон ба аккаунти дигар кардӣ. Нигоҳ кун, Гугл ба медарои, мана Гугла нигоҳ кун, Гугл ба даромд, инам ҷа футбол, инам хе мекунӣ, якта комментарий нависанда кун, инам хе зер мекунӣ, инам хе мекунӣ, сари бурафт, тамом. Ҳамин ҳозир ҳамин футбола, например, ҳамин футбола 556 000 одам тамошо кардагӣ. А 556 000 одам хотя бы 500 нафар мехонад ҳамина, фаҳмидтон? Тамом дунё ба фаҳмо. Шикора ман ёд метиҳам шумоба. Эмомали Раҳмон ҳеҷ ки не, никто, короче. Аввал никто, баъд Эмомали Раҳмон, шоҳи пир. Короче, ман ҳурмат мекунам, просто шоҳи пир. Ина хе мекун то, например, бо мана инамин барномаи 9 соат пеш буромдагӣ, редаксия 4883 нафар тамошо кардем 9 соат пеш. Хе зер мекун то, мана даромад, нигоҳ кун, то чикор мекун. Ҳамин чорсаду қариб 500 000 одам, ҳазорта одам мехонад ҳамин комментария. Мана бурафт, дидтон, Эмомали Раҳмон меларзад. Кунитон инами кора, агар омда зорӣ кардаку шумона таги поҳотон ва барои он ки Рустам инҷа ба Рустам коди Рустам кади мо расшифровать кардагина. Ё, например, мани хеле чизо ҳай, мана фаҳмидона, срочно миллион жёстко Баку, короче, инам мегиртон, инам хеле мемонтон, фаҳмидтон? Бурафт. Якта бо худотон ба лайк монтон, канали ваёма намонтон. Вақте чӣ кунтон, агар комментарии худотон ина хитоӣ, например, канали хитоӣ 55 000 тамошо кардагӣ. Ина инҷа хитоишам ҳай, перевод аш хитоишам меётон, канали мо хитоишам монтон, хитой ба бурафт, фаҳмидтон? Фаҳмо, мо нанамихе атака мекунем барои анамун дунё ба инои мо сиё карапахсагӣ, фаҳмидтон? Ҳами мо нанамихе атака мекунем. Ин чиз 5 сол, 6 сол шуд, проверенный чиз. Баъд якта дига чиза ёд метиҳам шумо. Например, аризаи Гага, гӯш кун то, ман линка ин пеш запись ба мондагӣ, ссылка я медароитон, ҳозир ман нишон метиҳам чихе навистана, чихе роӣ мекунтону худотон ба онлайн аше ёфтем. Аз ҷои шиштотон маълумота роӣ мекунитон, ҳамун давлате ки истодтон, Тоҷикистон боштон, Тоҷикистон, любой ҷо боштон, маълумота роӣ мекунтон, форат анонимно, форат любой. Ҳозир ман ёд метиҳам шумо, шумо ёд гиритон. Эмомалӣ Раҳмон ки қонунӣ мубориза мебарем, ягон хе ғайриқонунӣ не, қонунӣ. Моҳона сиёҳ мекунад коғазба, моҳона сиёҳш мекунем дунё ба электронный технология, фаҳмидтон? Анахе фаҳмо, ма ин бояд донад. Гӯш кунтон, например, мана ҳозир ман якта аризае мегирам, аризае ки ҳозир ман тайёр кардагӣ. Ҳозир истон, ариза киба? Гагава. Нигоҳ кун то чӣ хел мекунтон. Ман линка мемонам, искусственный интеллект медароитон, аризаҳотонро аввал менавистон, худотон менавистон забони худотон, искусственный интеллект бепулошай мемонтон, перевод кун, тарҷума мекунам. Суди ҷаҳонӣ, суди байналмилалии ҷиноятӣ ба навис намегӯйтон, менависад. Копия мекунтон, например, ҳамонаю нигоҳ кунтон. Ман инҷа заявление мус, мана нигоҳ кунтон. Ман инҷа заявление моҳон ҳаст оиди ки? Оиди Улфатхонум Мамадшоева. Мисол, ман як бор ҳозир ҳамина роӣ мекунам, шумо як бор дига роӣ мекунам онлайн режим, чтобы шумо бинитон чӣ муфурсонам. Ҳаматон бинитон. Ана ҳамина нависта шудам, баъд ина кодоя мондаги, ина кодои ҳайку, ина кодои 19, 18 ҳамаша мондаги мо. Нигоҳ кунтон. Ана ҳамина мегиритон, копировать мекунитон, ина копировать шуд. Нигоҳ кунтон, копировать шуд. Ана ҳамон линка ман ин записи пешро мондагӣ. Фаҳмитон? Ана ҳамон линк ба медароитон, ана ҳамон линк мана хел линк, нигоҳ кунтон. Прямой аз ҷои шитотон айку, Эмомали Раҳмон ҷинояти байналмилалиша ҳам Тоҷикистон Гага роӣ мекунад. Хапудам ҳеҷ ки намедонад. Туи ягон кас намегӯ. Натарс, ягон кас намегӯ. Фаҳмитон? Ҳамина онлайн ша мо пешниҳод кардем ва ё моҳон ба гуфт, ҳамон линкҳоя дод, мана нигоҳ кунтон. Ана инҷа ба медароитон, ина нигоҳ кунтон. Ана ин уже сайти Гага, нигоҳ кунтон. Ана ин Гага, ман инҷа ба разрешение менависам. Дидтон? Ина тарозушай. Гага. Дидтон? Ана кун ман инҷа менависам. Investigation ба медароитон. А ҳама болонгиша мегиртон. Not related to a list situation of parliamentary ex, яъне ки маълумота равон кардан. Контакт номе, контакт ном, номата менависӣ. Например, ман мана Изатулло Дадабоев навистӣ. Например, дальше нигоҳ кунтон. Эмейлата менависӣ. Агар эмейл дошта бошӣ, менависӣ Изатулло, например, собачка точка, например, да, боев, например, ина gmail.com, gmail.com. Шуд. Телефоната менависӣ. Любой кунҷи давлати дунё бошӣ. Нигоҳ кунтон. Ин инҷа медароӣ, байрақта мегирӣ анҷа. Тоҷикистон ҳам байрақшай, зиқ нашавитон. Фаҳмитон? Тоҷикистон ҳам байрақшай. Номери Тоҷикистон ҳам ба дифер метавон. Ана инҷа медароитон, рақами телефонотон сразу шумо ба сообщение меояд, аризаотонро мо қабул кардем. Ана инҷа ман рақамата менависӣ. 176 28 79 59. Дидитон? Independent name, information information genocide etnocide. Информацион геноцид Таджикистан. Менависам, например, Таджикистан. Нигоҳ кунтон. Ман инҷа мебурод. Ана инҷа ставид мекунтон аризаотона. Ина. Ранги ҳамун ина. Ана инҷа аризаотон шуд. Нигоҳ кунтон. Ҳозир чӣ мешавад? Шумо ба сразу коғаз мебиёд. Коғаз документально аризаотон онлайн подтверждение мешавад. Даже имрӯз якшанбе. Онлайн режим ҳама вақт кор мекунад. Технология. Бобои Эмомали Раҳмон бояд донад. Ҳамтон. Анакун боло мерим, ҳозир ман чотки кунем дия. Камтар хеле хушрӯй кунам, ман бакун шумо ба фаҳмонда ма чӣ кароса. Тоби шумо донитон. Линкаша ман мондаги айн пешангӣ чӣ ба. Ҳамин ҷои шиштотон ариза нависа роӣ кардан гиртон. Вазироям боштон, коргарои ҳукуматам боштон, ҷиноятҳои бар зидди Эмомали Раҳмонро медонтон, супоришҳои ғайриқонунӣ дода одамои куштеку барои страховки худотон оянда. Барои он ки санксия ки дод бачаҳотону набераотон хонад ку хориҷа ба шумо на. Роҳбаро, раисо, клано. Барои ҳама аз ҷои шиштотон ҳам хе фирсонтон ариза, ягон проблема намешавад. Зиқ нашидтон, ман ҳастям. Фаҳмитон? Барои ҳамон анахе мекунтон поён нашта. Лан баъд инҷа бе нависаги language of the item. Метонтон забони англисӣ, мисол ман мегирам ина забони англисӣ, language забони англисӣ ина. Ҳозир English. Ина English. Гирифтим? Анакун нигоҳ кунтон. Submit. Зер кардим, upload. Зер мекунтон. Шумо ба рақам омад, мана. Онлайн режим рақам омад. Дидтон? Код. Ҳозир нигоҳ кунтон. Бо якта дига чиз мебиёд. Ҳозир нигоҳ кунтон шумо. Ман ина зер мекунтон, стрелкая. Коғаз мебиёд. Фаҳмидтон? Зиқ нашавидтон. Ҳамаша ина коғаз омад. Дидтон? Нигоҳ кунтон. Ман ина зер мекунӣ? Ана, ҳозир. Ҳозир истон. Ман ина зер мекунтон. Ина коғаз омад. Дидтон? Фаҳмидтон? Тамом. Ариза регистрация шуд. Фаҳмидтон? Всё. Эмомали Раҳмон як бор ҳама хекун. Ҳар як мухолифат, ҳар як муборизат аз ҷои шишта. Ина инҷа адрес, ҳама аризата рақамҳош ки мебиёд. Ина инҷа, ина. Дидостон? Ина бланкаи гага кад. Дидтон? Ана ин аст мубориза, тартиби мубориза. Эмомали Раҳмон ки ана хел мубориза мекунад. Доска кати. Окей, ман менависам, чтобы шумо фаҳмо шавад. Бародарои ман, миллати тоҷик, миллати азияткашида, миллате ки ҳама вақт шикор мекунанд шумо. Шумо миллате ки барои ҳамин шикор гӯё таваллуд шуда бошед. Анакун нигоҳ мекунӣ ҳозир. Гӯш кунтон. Ана инҷа метовада, ам болошро мекунам, ана гӯш кунтон. Ина хе мекунӣ. Вот так, короче. Метовад. Гӯш кунтон. Мана хе анализ кунтон. Ис ло от хо от хо ҳом н. Динена ислоҳот хоҳон, яъне ки ҳаракати ислоҳот хоҳон. Ина дидостон? Ина короче ислоҳот хоҳон бош дигар. Нигоҳ кунтон. Як ҳарф, як, ду, се, чор, панҷ, шиш, ҳафт, ҳашт, нӯҳ, даҳ, 11, 12. Ҳама ҳамина ҷамъ мекунтон. Барои ошкор кардан. Фаҳмтон? Ҷамъ мекунтон. Коди бовои Эмомалӣ Мурод. Зиқ нашавидтон. Ҳамаша ҷамъ кунтон агар 12 та ҳарф, як ҷамъи ду, як ҷамъи се, короче, общий 78. 78 шуд. 7 ҷамъи 8 баробар 15. Сари записи ман гуфтам ку? Дидтон? Коди ки? 5-1 Эмомали Раҳмон. Ҳамтон? 12 ҳарф алфавити Тоҷикистон. Алфавити тоҷикӣ К. Ҳарфи К мешавад. 12 ҳарф. Фаҳмидостон? Ҳарфи К контрол. Фаҳмидтон? Ина ин дидостон? Худотон ҷамъ мекунед, мебинед. 12 ҳарфи алфавити тоҷикӣ соли 1952. Фаҳмидтон? Яъне ки 78 ки шуд, 78. 12 ҳарфи алфавити Тоҷикистон, тоҷикӣ чи? К. К ба медорад контрол, Кумитаи амнияти миллӣ, Клан кабирӣ пушти ҳамин бозӣ бимистад, бобои кабирӣ сохтагӣ контрол мекунад. Ислоҳотхон ани Маҳмад Иқболам тамом да. Кабирӣ Кумитаи амнияти миллӣ контрол кабирӣ Кулоб, клани Кулоб. Бо чӣ? Ин буд илм кати дунявӣ, яъне наука кати ман исбот кардам ин чиза. Наука кати. Анакун диниш кати гиритон агар 78 шуда, ҳамаша ҷамъ кардем 15 шуд. 15 ё сураи 12 ояти 15 ҳазрати Юсуф вақте ки бародарош чиро мепартод ку дар ин ғорла Қуръон кати мегирифтон сураи 12 ояти 15 баъд ояти сураи 12 ояти 78 кати мегирифтон. Вақте ки ояти 76 вақте ки Бенямин додарошон чиро метиҳанд ку меран уже Юсуф сураи 12 15 яъне ки чоҳ ба мепартон Юсуфа мефурӯшанд гуфтоз худошон ҳамин барномаҳошон ҳамин ҳаракат гуфтоз мефурӯшем одами ба ақл Қуръон кати ман шумо буд анализ кардосиям ман наука ки таҳсил илмиш кати анализ карда додам як ҷамъи дуи ҳамаша исбот карда додам дувоздаҳум ҳарфи алфавит ке мешавад гуфта додам. А чия гирим агар Қуръон кати гирим агар дувоздаҳум сура ояти 70 ояти 15 ҳамун Юсуфа чиба мепартон яъне додарош мефурӯшанд бародар мегӯянд чуқур мепартон яъне гуфтоз худошон додар мегӯяд бародар мегӯяд чуқур мепартод. Баъд сураи ояти 78 тамоми ҳамун Бенямин да ҳамун Бенямина додарошон вақте меранд гандум чизе мири амири Миср мешавад ку Юсуф ҳазрати Юсуф баъд ҳамонҷо рафта чӣ те мегӯянд ку вай ба чизе те мегӯянд ки вай метиҳад ёрдам мекунад баъд якта додаротонро монда бароитон мегӯяд ку баъд вай мегӯяд ки ина намемонем барои он ки якта додаромо падаромо гум кардагӣ чӣ мешавад зиқ мешавад мегӯяд не мемонем мегӯяд анамун анамун короче Қуръон гуфта ҳамин сураи 12 ояти 15 битон сураи 12 ояти 76 битон ана ҳамин системаи ислоҳотхона ошкор мекунад. Мана ман диниш кати дунявиш ки шумо ислоҳ кунам бехафагӣ ягон кас хафа нашавад на Маҳмад Иқбол ягон кас барои сохтан худо гӯ ки дониши худододӣ дошта бошед. Ман шумо мегӯям ҳатто ҳаракати сиёсии сохтан мефаҳмед шумо ман ин майдонҳо действительно майдонҳои муқаддас аст майдоне ки майдони мубориза аст. Ман худам сохтаги амота қонунаша ягон ҷо ба ҳоли сохтагиш не ягон қонуни дунё амота қонунаш бо не ҳаракати сиёсии мо қонунаш бо нависишудиш не ҳоли искусственный интеллект набуд соли 2020 нависодам ин ҳаминҷо менависем ин ҳамин деволо шоҳид номашам ҳамаша худам ташкил худам сохта фаҳмитон. А вақте ки сохта метиҳам вай уже дигар чиз вай уже контрол бояд ягон кас хафа нашавад ман бар зидди ягон чи нест барои он ки бисёр мухолифоям хато мекунад фаҳмитон. Ман гуфтагӣ пурсидан дар кор любой че пурсидан фаҳмитон. Сангу хори Тоҷикистон тамоман касе нест ин ба уверен бошед фаҳмитон. Не ки ҳамата дӯст медорам якдигари ба бадӣ накун хатогӣ кунад роҳбарам калонам бошад да хатогие кард ки одамо хатогие кард ки одамо қурбон шуд хатогие кард ки мешавад давлату давлатдорӣ ба одам қурбон мешавад да одама идора мекунад. Шумо фаҳмидтон духтур хатогӣ кунад касал мемурад бемор муаллим хатогӣ кунад талаба ягон роҳи бад намерад. Бо ки ягон ҳуқуқшинос судья намедонам прокурор Адвокат хатогӣ кунад, як одами бегуноҳ зиндон мешавад. Ино якта одам ки кор кард. Ма духтур якта ҷарроҳӣ кард, хато кард. Даҳта ҷарроҳӣ кард, якта хато кард, як кас мурд. Мешавад. Муаллим як талабаи тарбия кард, 25-та чӣ бошад агар талаба бошад агар якташ бемаънӣ шуд, ҷинояткор шуд. Мешавад. Прокурор, судья, милиса, ҳар касе ки ҳаст, 100-та дела бурд, шояд якташ ба хато шуду одами бегуноҳ ҳамун милиса қапиду тӯҳмат карду эсину эсин шуд, зиндонӣ шуд. Мешавад. Это явление, яъне ки вай дошта намешавад, мешавад хато. Ҳама хато мекунад. Модаре ҳаст ки 5-та фарзанд ба дунё овард, якта фарзандаш афтид, таваллуд кард натонист. Кӯдак мурд, бат нашуд. Мешавад. Природное явление. Шумо фаҳмидед. Политика биям хатогӣ мешавад, зарараш массава мешавад. Яъне ки халқ ба метиҳад, мардум мешавад, мӯл мемурад, мардум мӯл қурбон метиҳад. Шумо ман наука катем. Лекин Эмомалӣ Раҳмон беҳад бисёр хато кард. Ганда қир кард, кушт, қатл кард, ҳама кора кард. Инҷа ба ки гунаҳгор? Агар ман ба гӯйтон, агар кланои мана ман анализ карда баромадам, Ӯзбекистон дур намерим, Ӯзбекистон. Ӯзбекистон ба бисёр акун чӣ гӯям ман шумо ба якта об хӯрам мумкин. Ӯзбекистон ба вақте ман таҳлил кардам, пурсидам бародаро, ҳамун одамошон ки барои чӣ шумо хато намекунедону мо хато кардем? Барои он ки унҷаба системаи ҳамун унҷабиам ҳамун калано ҳай, унҷабиам ҳамун пиро ҳай, одамои донишманд ҳай. Ҳамуно ман ба гуфт ки хато накардани моҳон объективно кор мекунем. Яъне ки буд инсоное ки Рустам Амакиев, вазири амният ё дигар дигаро, Шавкат Мирзиёев сараши хӯрданӣ буд. Но моҳон ба кланоба моҳон ва ё ки ҳам кор кардан омода кор буд ҳамон вақт ба ва ё вазири амният буд, дигар дигар система дасташ буд. Моҳон кор кардан омода кор. Моҳон ҳам власт ба одамо мо, но ва ё уже пенса менса ба. Но моҳон ҳамин одама нигоҳ доштем сари қанот. Дур мекардем ҳамон. Як хел мекардем ки ҳамон газида натонад, яъне шоҳ. Бо мурури замон оварда шинонд. Ё мана кия Ҷапаровам ҳамахи анализ кунтон агар ӯнамун ташриф мегӯяд, мен пушти ӯ пушти садир мегӯяд, рафта шиштан турмада мегӯяд. Гӯш кунтон баромад шуд фейсбук. Барои он ки ҳамахи система кор мекунад. Анамун давлато Қазоқистон биям ҳамахел ман пурсидагӣ анализ карда баромадам. Баъд мисол айни ҳол Ӯзбекистон биям ҳамун бачаҳаке ки ёш ҳай, гуфтам ман шумо Британия буд, ҳамона гурон овардан ҳамин домоти Шавкатако чӣ кард? Камтар газиданӣ шуд ҳамона. Ин чизое бояд донетон. Ин чиз шӯхӣ нест, дурӯғ нест, ҳақ аст, донишмандо ҳаст. Хак задитон, хоститон ки фиреб карда тарсонда, аксар суғдӣ тарсончак аст, гуфтитон ки шояд суғдиҳо бо ин тарсончак бошаду тарсониму Рустамака моним, барашта моним кор кунад. Не, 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 намешавад. Ман ягон чиз дурӯғ намегӯям. Он чизе ки Худо аз они ман аст, ин курта аз они ман аст, ман мепӯшам. Шумо фаҳмед он чиз. Барои он ки ва амонати Худованд ба ман аст. Ман месозам, метиям. Фаҳмидтон? Ҳама бояд донад, касе клан. Лекин то что ки задитон, ҳамиқа вақти ман тан тан ин чизо намешад, бояд бас кардем. Зинда бошитон, саломат бошитон, ҳурмат мекунам, дӯст медорам. То что ки якдигарата ҳурмат кунем, ҳар куҷое ки бошад. Тоҷик душман надорад, танҳо бобои Эмомалӣ. Ман шумо мегӯям, ҳамин кланҳои, ҳамин дигарро ҳам гирду атрофаш буда, тоҷика тоҷик ба душман карду. Ова лойку маҳия гир мегӯ, гуфти кулобо, ова лойкарам маҳияра гирифтам. Тоҷика тоҷик ба ҷанг монда, фикри тоҷик тоҷик ба банд шуд. Инаш иниша душману, инаш иниша хоину, инаш иниша намедонам чоплусу, инаш иниша ҳарчи гуфт. Ва ё чӣ кор кардам? Пула кор кардам, тамом. Аввай пул ҳамин одамое ки ҷанг кард, касе апушти ҳамун он тараф Эмомалӣ ҷанг кард, касе ки апушти ин тараф бар зидди одамои вай ҷанг кард, агар кофта буроӣ, ҳамун гирифта бошад. Ха, шояд ана рав зӯри хуби хубаш гирифта бошад, ана рав 500 000 доллар зӯри зӯраш афтосиам, ки 24 соат пешаш. Лекин ҳамонам ахир ба зада гирифтам, ҳам истифода бурдам, ҳам халқ ба ганда кардам, ҳам акою додара ҷанг мемонад. Аввал пул метиҳам. Вақте ки ту ҷанг кардӣ акаву додарат катӣ, яъне ма мушт будӣ, ҷанг кардан, ҷудо кардан, пул катӣ, пул додан, ҷудо кардан. Баъд гашта ҳайку, вақте ки ҷудо кардан, пул додан, баъд ҷудо ки шудӣ, ино дига ёрдам ки намекунад, ҳамон пулатам зада гирифтам. Чӣ хел фаҳмидтам? Хитрость. Анамихе сиёсат бурдам то анами рӯза, то инами соата анамихе сиёсат дорам. Инами як хона ба 10 кас зиндагӣ кард: ако, уко, додар, падар, писар, фарзанд. Ҳамона ҷанг мемонад. Ҳамаша методашон як методи, иноям ҳамихе методи, хоҷаошонам ҳамихе методи, ҳам пушти ҳамино ба истодаги давлатҳоям ҳамаш ҳамихе. Ҳам хоҷа ман ҳамаша гузаштам ку, ино Тоҷикистон ҳамихе кард, мана ман инҷо бо овард, ҳамихе кард. Дигар хоҷаошон ҳамаш як хел метод дорад. Яъне ки мане мушт бошад, агар оила гирёнда, давлат, системаи мафҳуми давлат, агар чиста ҳуқуқӣ гирам, агар давлат дастгоҳи махсуси маҷбуркунӣ бо синфи, бо ёрии он синфи ҳукумон идоракунии ҷамъиятро ба роҳ мемонад. Яъне ки мафҳумаш ин, яъне ҳамун чӣ гӯем, шер боем, чиш, қоидааш, қоидаи давлат. Но агар римский право, системи чуқур равим, закон ба акуҷо давлат сарчашма мегирад? Семья, оила ячейкаи давлат буда, давлат аз оила манша гирифта, аз шахсони, яъне ки ақл, ақлу маърифатноки оилаи ҷамъият давлат сохта шуда, ба воситаи он шахсони манфиат, яъне ки чи, интеллектуальный, ҳамун ақлу ақлҳои ҳамун миллат идоракунии давлат ба роҳ монда мешавад. Правильный ш ана хел аст, яъне ки аз оила манша мегирад. Барои ҳамин ино якум оила ба кор мекунад. Любой мухолифа оилаша дабдала мекунад, любой критика оилаш ба нападать мекунад, амният мекунад. Системи КГБи Тоҷикистон оила ба нападать мекунад, баъд круг ба ёру рафиқ ба нападать мекунад, через ба воситаи ёру рафиқ туя душман мекунад. Ёру рафиқ ба тамоми чиза ваъда мекунад, вазифая, туя ду танга ба падарат мефурӯшад, додар бародараша мефурӯшад. Ҳамунҷо биам дидам, ҳаминҷо биам дидам, зан шавҳарашам ҳама ҳамаша мефурӯшад. Вақте ки тит кардан, пул додан, якта одами слабый аз даруни оила меёбад, ҳамон оила ба Ҳамун слабый ба мегӯям, ки ту ба кор метим, пул метим, вазифа метим, ягон чи метим, ту анамин додарата зан ё сиё кун. Вай ҳамин кора кард, пул гирифт, намедонам, ҷои кор додан, як чӣ кардан, вай кард временно. Вақте ки вай ҳамаи титкара вайрон кард, партофт, як худакаш мон ку, як худакаша мешиканам, ҳамн чиз додигошон ду баробар карда мегирам. Анами хел бой мешавад. Чӣ хел фаҳмидтон? Системи давлатии Тоҷикистон анами хел сохта шудааст. Барои ҳамун ҳар яки шумо, хоҳиши ман ҳамин, ки оилаҳотонро дӯст дортон. Якум оилаҳотонро дӯст дор. Дӯст доштани ватан, хок, замин оила сар мешавад. Падаротона, модаротона. Ман маҷбур будам, ки зинда монам, ҷудо шудам. Рости гапа мегӯям, фаҳмтон? Фаҳмо? Лекин шумо падаротон дӯст дортон, якум модаротона, додаротон, хоҳаротон, ҳамсояҳотона ҳурмат кунед, ноҳияҳотона дӯст дортон, вилоятотона дӯст доритон, баъди ҷумҳурӣ, баъд дига дига. Ҳама ҳама хел бояд. Манамин давлатҳо боем, манамин давлат ба мана НРВ ҳай, Саксон Анҳайт ҳай, чанд замин ҳай, заминаш яъне вилоятҳо ҳаст. Вақте ки парламент ба мерад, агар Заксон Анҳайт, намедонам, як замини Олмон, ҳамун шарқиш ё ҷанубиш гӯяд, ки мо мана хел чиз месозем, гӯяд гап, ма ин ғарбиш мегӯяд, ки о, ту бес, унҷо 50 сом бошад, 50 сом ман ба 50 сом ту ба мегӯяд. Агар натияд, агар армии шахсӣ дорад, ҷанг мекунад ҳатто. Мефаҳмтон шумо? Барои анамун пешрафтагӣ, барои ҳамун зиндагӣ хуб, барои анамин чиз, анамин чиза муҳим сохтаномо дар кор. Чӣ хел фаҳмидтон? Фаҳмо? Мардуми Суғд ба мегӯям, мардуми Бадахшон ба мегӯям, мардуми Хатлон ҳушёр, мана гӯш мекунад, уже сохтофт территорияш ба ино бало ганда ҳушёр. Гӯш кунтон, мардуми Душанбе, ноҳияи тобеи марказ, кадомат ки боше, ҳамиҷа намедонам, як кас бошанд суғдӣ, расонам ин гапа. Чӣ, Бадахшонам як кас боше, расонам ин гапа. Шаҳри Душанбея шумо ба гап ҳамин, ки ҳозир бинтон, ҳаминоя аҳамиятитон. Дигар давлатҳо уже роҳбарои вилоятошон, ино уже опыт гирифтосиян худошон. Хатлонио бин, раиси ҳукумати Хатлоно бин, як хоқайку хешои Эмомали Раҳмон Россия рафтос, Қазоқистону унҷо би чимчи ярмараки Кӯлобу ҳар чӣ кара, уже чӣ карост, кор карост. Мефаҳмитон шумо? Яъне ино ҳамун чиз ба гузашта аз шумо, чтобы пеш қадам монад, пештар тайёр шавад. Лекин шумо бо ақиб монда, бо ҳамино хизмат накунтон, барои он ки дунё дига шудо. Ино ки огоҳ ҳаст, ҳамун ба гузашто тез тез тезтар мо он гузарем, чтобы тайёр бошем. Де оянда мо тайёр буд, дарс ба тайёр буд. Фаҳмидӣ? Ранги вазифи хонагӣ буд. Анамон ба Суғду, Хатлон, Суғду, Душанбею Бадахшон анамин чиз ба тайёр бошем. Фаҳмидтон? Анами хеле мешавад. Интереси вилоят аст, интереси ноҳият аст, интереси шаҳрат аст, баъд интереси тамоми ҷумҳурӣ. Вақте ки ҷумҳурӣ ба нападение шуд, ҳамаи вилоят ҷамъ мешавад, ҳамаи ноҳия ҷамъ мешавад, мешавад любой давлат. Анамин давлатҳои абарқудрат ҳама хел сохта шуда. Якум интереси территорияи худотон бошад, территорияҳотон ба, шаҳру ноҳияҳотон ба, вилоятотон ба кадрои бақувват, кадрои арзанда, милитсия бошад, прокуратура бошад, ҳукумат бошад, ҳар куҷое ки бошад, ино ба хӯрок натитон, коррупсияшон ба ҳамино генерал гирад, полковник гирад, натитон дига. Вая тарбия кунитон, оянда ино мехоҳад, намехоҳад, дафт мекунем иноя. Ҳамун давлатҳои абарқудрат нест мекунанд иноя. Ман мегирам, ман шумо муфтасам. Ман ҳама хел чиз сохтам, ҳамино катиам кати. Ҳатто агар ино одам шавад, одам мешавад, нашавад, пошли к чёрту. Фаҳмтон? Ман ино ба остановить намекунам. Но халқ ба ман гуфтанӣ, инҷа ба ки мана изоляция кардагӣ, шумо огоҳ бошитон ин чизба. Фаҳмидтон? Тайёр бошитон ҳамин чизба. Амот ба гапи ман ҳамин: шумо ягон вақт дар любой ҳолати искусственный ҳарчи сохтан, халқа буровардан, хезондан, ино ҳозир ганда зӯр омадагӣ, ганда жимат каросиян. Ҳамин крайника хоҷаино маҳкам карос, жимат каросиян, санксияҳои бурордагар. Ҳоли вақти санксия додан шавад ку, Раҳим Рамазон Эмомалӣ мефурӯшад, Эмомалӣ Ятимов мефурӯшад, Ятимов Эмомалӣ мефурӯшад. Бои кабирӣ, намедонам, инша мефурӯшад, инаш ҳам гирди атрофаш будаги бои кабирӣ мефурӯшад, инаш инш ҳамаш якдигаша мефурӯшад. Ман шумо рост шед. Анамун ситуация биёд, ино ранге ки як каса вазифа гирифта, кабинетошо вайрон карда мубуравад ку. Касе ки ҳукумат ба кор карда бошад, медонад. Ман кор кардагӣ, вақте ки як ҷоба як одам аз ту пеш кор мекард, ҳамун кабинет ба вақте ки ту биёигар, тамом абоё часпонда бошад, дарон намурад. Баъзе ҳамин хел одамо ҳа, ман ҳамхел сохта додам, рафтам ҳама ҷо. Касе ки кабинети мана гирифтагӣ, раҳмат гуфтагӣ, то 3,5 ҳазор доллара ман расход мекардам, кабинет медонам. Лекин ино ҳама хел ҳамин, яъне ки ҷӯлиайку чиза вайрон карда мебуравад, ҳама хел карани мешавад. Халқ ва мегӯям, даруни турма ба инсонҳои сохтагӣ ҳай, ақланошон герой мебуровад. Амок ва мегӯям, бовар накун, вай сохтан, контроль, ликвидация нестон. Любой чиз бовар накунтон, фаҳмитон? Танҳо ман ҳастиям, мегӯм шумонба, амода мегӯм, армияи мардумии 68 шаҳру минтақа бояд вақте ки сар шуд, ҳатто акоҳои ман, абарқудратоям, ҳатто ҳамун системи сдвиг а сар тиянд, сдвиг мегӯяд, ҳамун ҷунбиша сар тиянд, иноя мезананд ку. Шумо танҳо якта кор кунтон: Суғдӣ, УВД Суғд ба кор кунӣ, начальники УВД Суғдӣ тайёр кун, прокурори УВД, прокурори вилоят Суғдӣ тайёр кун, раиси амният Суғдӣ тайёр кун. Бадахшон ба боши, бадахшонӣ, раиси суди Бадахшон, бадахшонӣ тайёр кун. Акадри худотон раиси прокурори вилояти Бадахшон, бадахшонӣ тайёр кун, начальники УВД вилояти Бадахшон, бадахшонӣ тайёр кун. Фаҳмитон? Ноҳияи тобеи марказ, Ҳисор, Ленский район, ҳамаи тобеи марказ ба минтақаотон, Ҳисорӣ, ҳисорӣ начальник милиса тайёр кун, прокурор тайёр кун, Ҳисорӣ, амният ба Ҳисорӣ тайёр кун, Варзоб ба Ҳисорӣ тайёр кун, Ленский район ба Ҳисорӣ тайёр кун. Шаҳри Душанбе ҳам ҳамихел. Шаҳри Душанбе ба бачаҳое ки местный ҳастон, ҳаст дар ни мақомот бикунтон, бояд ана ҳамуна тарби подстава накунтон, гирдаш ҷамъ шуда, анамуна резко чӣ мекунтон? Ман сдвиг метиҳам, сдвиг метиҳам. Абарқудрато шумо ба ёр кӯмак мекунам, шумо зиқ нашавед, кӯмак мекунам. Сила вовремя мешавад, фаҳмидӣ? Сила ҳамин яроқ ки хезад, яроқ ки мезанем, иноя нест кара сӯзона мепартома ино. Фаҳмидӣ? Сдвиг мекунонем. Кӯлоб ба мегӯям, Кӯлоб ба, асосан Кӯлоб, фаҳмидӣ? Ман хеши шумо, хешу табор шумо. Шумо бояд шаҳри Кӯлоб, кӯлобӣ бояд начальник милиса тайёр мекунтон, прокурор кӯлобӣ, раиси суд кӯлобӣ, фаҳмидтон? Раиси амният кӯлобӣ. Ҳама ҷоба ана ҳамин чиз резко сдвиг медиҳад. Агар ино набурад, ҳамаша нест кара мепартоед, ҳамаша. Кадомаши апеш бурод, нест мекунад. Ман не, ино медонад, ки кӣ нест мекунад. Ман наметарсам, ино гуфтам, даже записи мана гирифта, ҳамоно бубурда тиям. Ва ё ино медонад, ино протокола имзо кард, инои срок ошон тамом шуд, фаҳмидтон? Агар дуюм вариантай мирным путём сдачи, ранги ҳамун суғдиҳо додам, агар вай вариант ба гузарад, агар мирным путём тияд, ягон кас ба ягон кор намекунад. Лекин абарқудрату ҳам давлатҳои абарқудрат ба, чи Хитой, чи Русия, чи Аврупо, чи Амрико, ҳамаи абарқудратҳо, чи давлатҳои арабӣ, чи давлатҳои Эрон то Афғонистон, ҳамаи давлати гирду атроф ба зада гирифтан хуб, ки пол намегирад шо. Яъне акоҳои ман медонад, ки системая пол мегирад, дасташ ба мешад, яъне фаҳмидӣ? Поли худаш идора мекунад. Барои ҳамун, лекин ман ки кор кардагӣ, нону намаки ҳамаи хӯрдагӣ, ман бо мегӯм, агар додам, ҳама кор мекунам. Ман ягон кас бадӣ надорам, но бозӣ каритон, шумо фикр кунтон, ки инам ҷиба овардтон, угадать мекунед. Инам ҷиба овардитон, омад, ҳоли дилат ба омад, калат ба дод, намедонам, калат ба омад, танат ба дод, ҳоли забонат ба наомад, ҳоли нафасат ба наомад, угадать мекунед. Зиқ нашавитон, пульсация болот ба мондагӣ ҳамата, фаҳмидӣ? Угадать мекунед. Барои ҳамун шӯхӣ нест. Шумо медонитон, ки амнияте ки ҳаст даври соли ҷангба, ман ҳамун амният кати гап задагӣ. Барои чӣ вақти ҳамун солҳои ҷангба мардуми Хатлон ба дили гурдаю ису ису гаренди шудан? Як амнияти аҳмо Хатлон Акуло номашам даркор шавад, гӯмагар ҳамин ҷоба, ҳамин Аврупо рафта пурситон Акуло. Вақте ки военный разведкаи система Хатлон ба Кӯло ба определённый мошинои, определённый системаҳое мемонанд, хуна, хуни инсона гардишаша тез мекунад, гемоглобинаш тез мекунад, агрессор мешавад, яъне ки ба дили гурда мешавад. Барои ҳамун ҷанга бурда буданд рӯи очоб. Ман ҳама че медонам, наука катифтос, шумо медонтон ина. Барои ҳамун вай чизотон дига нест, шумо герой неститон. Герой Эмомали Раҳмон буд, ки таваллуд шуда буд шоҳ, тамом, дига ҳеч ки набуд. Барои ҳамун ин ами рӯзи рождения Эмомали Раҳмон буд. Ман хеле чизое гуфтам, хеле чизое фаҳмондам, хеле чиза фаҳмидтон. Якдигарро бахилӣ накунед, фаҳмидтон? Фаҳмо, якдигарро ҳурмат кун, фаҳмидта? Дига ҳичи нест. А ино зависит намекунад, Тоҷикистон аҳмино зависит намекунад. Ҳатто ман ҳамун кланоба определённый коғаз, документальный подтверждение ҳое, ки Тоҷикистон аҳмино зависит намекунад. Барои ҳамон Эмомалӣ буромада ҳаққи шуморо ҳимоя карда. Ман ки шудам, метамошо мекунам. Ман гуфтам, маош ками кам посбон, полшӯяки ҳамун мактаб, отдел бояд 15 000 сомон гирад. Хонашин бояд 10 000 сомон, 8000 сомон гирад, фаҳмидӣ? Гӯдак ёш, гӯдаки ёш 2000 сомон, 2500 сомон гирад. Яъне таваллуд шуд, 2000, 2500 сомон бояд гирад то 14 солагия, 12 солагия. Аз 12 солагӣ бояд вай 8000 сомон гирад. Дар вақти саршавии мактабаш вай бояд мактабпулӣ гирад. Ҳар як фарзанд, ҳар як хонадон, мефаҳмитон шумо? Ҳамаи ана ҳамина ман мекунам. Чӣ хел мекунам, акуҷо пул мебиёрам, шумо шиштам, баъд як моҳ биё, пул талаб кун, гӯ ки те тамом. Вазифаи шоҳ ёфта овардан, вазифаи падар фарзандаша кор карда хӯрондан, пӯшондан, дига ҳеҷ. Чӣ хел фаҳмидтон? Тамом, анамин чиз. Маоши корманди маълим ҳама баланд мешавад, духтур бояд баланд бошад, афсар, ҳамун солдати рядовой сар кара маош мегирад то ҳамун офицери минабарон калонаша баланд бошад, милитсия, прокуратура, суд, ҳами ина маошаш баланд бояд. Определённый льготое ки буд, бояд бошад, ҳатто современный алоқаи технология, бисёр чизо бошад, бисёр чизоя муҳайё кардан дар кор, зиндагӣ шароит халқ ба додан дар кор, хӯрдан. Бобои Эмомалӣ қатӣ кланаш вақти тиллоии дузӣ ба омад, вақти тиллоии ҳамин дунё, як вақти аҳамият намедодаги вақт ба омаду сари қудрат ба ҳамино дузид. Замони ҳаме хеле буд, ҳамун як периоде буд, ки ҳама хеле одамо омда бой шуда буд, ҳамино кор кард. Фаҳмидон, кушт, қатл кард, кор кард, ҷиноят кардӣ, кор кард. Ҳеҷ вақт давлат ба ҳама вақт ҷинояткор намеёд, фаҳмидон? Ягон давлати дунё ба ҳама вақт ҷинояткор роҳбар намешад. Як бор ҷинояткор роҳбар шуд, бобои Эмомали пресс мрес, колхоз дузида гашт ку, фаҳмиди? Бизнесмен ҳамаш дузу пуз, ҳамоное овард, кард. Як боз як бор дуз омад, система ҳамихел, як бор дуз омад, якта одами хуб мешавад. Одами хуб бо вай ҷазир кардаги чизоро бо тӯрӣ карда, бо якта дигараш ҳами хел, короче, кор мекунад. Ҳамин дунё системаш ҳамихел кор мекунад ҳамаи ҷо, фаҳмитон? Но ино кор кара гирифт да. Барои ҳамун зинда боштон, саломат боштон, то барномаи оянда. Ҳаракат мекунем ин дафъа ҳеҷ чироғ соз кунам, торик буд ба фикр. Зинда боштон, якдигарта ҳурмат кун, бахилӣ накун, фаҳмидтон? Ёд титон якдигара, фаҳмонитон, фаҳмидтон?